Салом салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Ман 1 соат кӯчида гаштам, ҳамхел ҳисёт ки аз сар то бегония гаштам, ҳамхел гарм ҳаво ки соат 10 шудак ва мо шавҳарам кати дадам кати бозор рафтисем камтар продукти харид ва бо рӯзи якшанбе ден раҷини сиёҳушай гуфтам ки ягон хел крем ягон чӣ гире барои торт пухтан. Анаме хел сиёҳуша пеши момошта мондему баъд омадем ба ҳазур. Берун ҳама хел гарм ки беҳад гарм ҳаста. Ман вай ачкима шикастан наистиян ки апанилфар хуб кардан вай ачкитадан шикастан бо инаша кардам. Намедонам инашам хели намедонам барои чи инашам пушам мегӯн безеб вайшам пушам мегӯн ки безеб. Ман да рости гап инаша шавҳарам гирифтагӣ ҳастан, ина айрасия гирифтагӣ будем. Анаме хел ваяша худам ай ҳамин Тоҷикистон гирифтам. Ин ман инҷаҳош безеб ҳаста барои ҳамин намекардам оқал вай сиёҳ мана дидем мӯи сари одам да мечаспад. Вай сиёҳ пластмассави ҳаст, нишон додагӣ будам ки куҷош удобни гуфта. Яке вай дасташа шикастан кӯдако. На шикастано хеле якта болт дорад ҳаваяша ғалтондиам. Нами хел дӯстони азиз ва бо чихеле ки мебинед бо куртаи сабз пӯшидам. Бисёре настиян ки апа нилфар дига ин куртатона напӯшен. Рости гап дӯстони азиз гарм ки офтоб дастам сӯхт. Аку ман ина барои вай не агар ки ҳама хел гирем ҳоли вай шудагӣ нестагӣ. Ҳоли то ҳол масалан қайсингилои ман куртаи кабуд мепӯшанд, ҳама хел калучу маҳсию ҳам хеле мегӯн ки то ҳол ҳама хел ҳастанд ва рости гап ман акид намедонам ки ина кай бояд кашидан дар кор, масалан куртаи сабз пӯшидана бас кардан дар кор кай ман намедонам. Ман фикр кардам ки масалан моҳи шарифи рамазонда уже тамом дига намепӯшӣ, лекин ман дига курта пӯшида рафтам бинам ки ҳама хел сабз кати гуфтанд ки ҳоли масалан мумкин нест дига хел ранг пӯшидан. 1 сол гузарад баъд намедонам баъд бо дига хел цвет мепӯшӣ, бо баъди вай бо баъди чанд қаш бо дига хел цвет мепӯшӣ. Рости гап ман намедонам ки умуман кай аниқ пурра куртаи сабза бас кардан дар кор умуман намедонам. Хай ман ҳозир ина чихел гум пӯшида ҳастам барои он ки беҳад материалаш нағз ҳастай, мулоим ҳастай, аз сабабе ки арзонак ҳастай, тунука ки хушрӯҳай гӯем. Хай бозоравӣ да гуфта пӯшида рафтестам. Авай дигарош беҳад ғафс ҳастанд ва якта паплини дига додагӣ будам дузандада то ҳол надухташа. Имрӯз телефон кардам бо пага гуфт, вай рӯз телефон кардам гуфтанд ки 1 рӯз пас биё медузам. Мана бо 1 рӯз пас телефон кардам бо гуфтанд ки не пага баъд. Ман намедонам. Анаме хел дӯстони азиз ҳозир баракат омадагӣ ҳастанд мардако. Брон бад мерем тез мебинем барои он ки гармида наметунам беҳад гашта ки умуман нафас гирифта намешад беҳад. Анаме хел дӯстони азиз ва бо чӣ савол буд, бо чӣ саволи дига ҳам буд дар бораи коляска пурсидан ки панилфар коляскаи сиёҳуша умуман да ай чанд солагиш да коляскаи вай чӣ мегӯянд коляскаи прогулочни ай чанд моҳагиш мо шинондем. Ман амин коляскаи сиёҳуша вақте ки видеош ҳаст дар бораи коляскаҳою лекин ба фикрам аҳамият додагӣ не. сиёҳуша ман ҳамун 1 моҳагиш вай коляскаи гирифтагӣ ҳастам барои он ки вақте ки мо 4 этажда будем ман як коляска гирифта будам нилуфарда. Манда умуман маъқул нашуд, мо ҳамун Россия бурдем шаю фурӯхтем шаю баъд омадем инҷода гуфтем ки якта майдачаи удобниша мегирем барои ки вай беҳад неудобни буд. баъд якта ҳамина гирифтам ки то ҳол ман пушаймон нестам. Беҳад коляскаи хуб ҳастай, нағз ҳастай. Масалан 2 сол шуд, 2 сол дар рости гап ман сиёҳуша умуман бағал карда ягонҷо бурдан не куҷое равем, бозор равем, меҳмонӣ равем, куҷо наравем, ман ҳама вақт сиёҳуша коляскада мешинонаму баъд мебарамша барои он ки намеша. Масалан ози раҳгардонам шудагӣ ҳастай ба ҳазур раҳ мерад все равно суст раҳ мегарда. Масалан садик мерем мо ман тез мерам дер нашавад гуфта коляскада мешинонам шаю мебарумша.
ана михел аз ҳама коляскаи нағз аз ҳама коляскае ки ман дар волт мегӯям ҳамин аст барои он ки ин сеюм коляска ҳаст ки ман истифода мебарам як мангиш нашуд фурӯхта мешавад дуюм мангиш айочамшон буд ки калони хушрӯ буд манда беҳад маъқул буд ман мегуфтам ки тоҷикистон равем агар ай ҳамин коляска мегирем лекин вообще неудобный ҳай фасониш хушрӯи зураю лекин удобстваш ноль амани ини сиёҳуш гирифтагӣ беҳад удобный ҳастай хел кӯдаки майдаям хобонда мешавад барои он ки ман якчанд қас сиёҳуша хобондагӣ будам барое ки майда ҳаст гуфта коляскаи ин коляскаи кӯча мебировардему вай коляскаи калона воқа кӯча намебировардем барое ки вай беҳад калон буд чорум этаж бироварда фуроварданаш неудоб набудак барои ҳамин хотир мо вай майдачае мефуровардем вақте ки хонаи худ мо якум этаж шуд баъд вай коляскаи калона бироварда фуроварданаш осон буд мебировардем вақте ки сиёҳуша лака шиштана ёд гирифтак баъд ин коляскаи прогулочни сабука гуфта ҳамин хел майдача ҳай ҳамин хел қат мекуниша ҳамин майдача мешавад мошинда меғинҷад куҷое равем ҳама вақт пушти мошинда мемонему мерему ман гӯям беҳад нағз аст агар ки масалан касе хоҳад коляска гирифта барои кӯдакаш масалан шахсоне ҳастанд ки масалан дастам дар карда дӯстони азиз бо шахсоне ҳастанд ки масалан нав коляска мегиранд нав масалан якум кӯдак аста ҳавас карда коляскаҳои ози ҳазор як хел хушрӯҳо биромадагӣ лекин аз ҳама удобниш ин ҳамин майдачаҳо ҳастай прогулочниҳо ҳастай барои он ки барои новорождёниҳо мегирӣ айвай калоною габаритниҳо ҳавай максимум 4 моҳ 5 моҳ мебарӣ а ин прогулочниҳо солош мебаранд гӯем сол истифода мебарӣ барои ҳамин аз ҳама удобни нағзаш ҳамин прогулочниҳо анам хел дӯстони азиз бисёри баъд гап назанам барои ки аллакай 10 минут шудастай мана дӯстони азиз гармии тоҷикистона ҳис кунед бинед чӣ хел берун ҳаво гарм чӣ хел гуло хушрӯ шукуфтагӣ гулои садбаргам хел сафед мо пеши ман ҳамин вайда ин наврӯз шуда ин чимчи дига буд номуш мебелни вай ё ҳамин наврӯз буд маркази савдо нависондагӣ толдори мебел бояд дига делюкса чие ҳамхали ҳама неҳо навай делюкс болода буда ин дига магазин мана мо пеши баракатда ждат кардистем ки качимчи мегирам гуфтан барои полка сохтан наконец-то дадам омадан баъд илтимос кардам шуда ки то ки дадам качи дукаста созен вая полкая гуфта барои он ки уже банка сезони компот мекунӣ ҳозир компот кардан дар кор аллакай олу биромада ва варени мекунам клубника агар ки пага бо арзонтар ёбум нағзтар клубника мегирам маҳкам мекунам намедонам шакар гирам нагирам барои он ки килош ваяш 10 килош 100 сомонай беҳад қимат ҳастай ҳозир мо ваи ден раждени сиёҳушта камтар харид кардани ҳастем барои ҳамин хотир намедонам пул мо расад хай мегирам нарасад бо ҳаста якдита як 4 кило 5 кило бошад ҳамақа вай дафъа як намуд шакари покистон гуфтан ё ки не шакари ҳиндустон гуфтан ини куҷое гуфтан ман шакараш безеб ки бебарака ҳастай чихел гуфт ини российский мегирифтем 1-2 қошуқ меандохти ширин мешудад а ин 3-4 қошуқ меандохти ба зур ширин мешавад ҳам дер об мешавад ки ҳам хел таги пиёлада меистадам вай шакарош ана мехел дӯстони азиз мо аллакай мана ай бозор омадем ҷа алхот мондам ва шавҳарам хони момошда мондану срочно кори худшон каси рафтан нав омадан ва нав хона омадем хариди мо бинен ҳама пакето сиёҳ ягон пакет сафед нест ва чӣ харидем мехоҳам ден раждени сиёҳушда дорои фунчоза кунам ва хеле камтар фунчоза гирифтам ман ҳамиқаш 5 сомон ягон хел майонездор майонездорам мебинам мекунам ки намекунам гӯям бо хостам фунчоза крем кунем чӣ хел мешавад ҳозир сабзавот бисёрай болгарию боқлаҷону хеле чизо ҳастай ба мазза мешавад ҳатман дору
Амин дору гирифтем 15 сомонаи дору биҳад-наза як пачкаш тамом шуд бо як пачкаи дигар хай 10 дона дорад вақте ки камдар бошад дар як рӯз масалан 3 бор 4 бор тики бояд ки нағз шавад уфта ва инҷода приправаи сабзигин фунчоза роллтон гирифтам разрыхлитель гирифтам торфда мамун разрыхлителои кент мана бочи якта кришки банка гирифтам ки мондум шад банка маҳкам кунӣ сар мешад ва бо шампун гирифтем рости гап аввай қиматошо нагирифтам бо 25 маҳош мана вай чӣ буд вай намош элсефо ҳам хеле чизо беҳад қимат буданд 25-28 сомон ва баъд ман айн чизи линия гирифтам намедонам маҳқул мешуд ҳаминаша гирифтам ино чанд сом ино 12 сомон инаша рости гап ҳар рӯз сар мешавем як моҳ мебарад намебарад барои ҳамин гуфтам қиматошо чӣ кор кунам ҳаминошо гирем ҳамин ҳавои гармда тез сар мешавӣ мешад без комментариев ина очамда гирифтум ден раждени дорам гуфтум кунумшона паста гирифтем як бора калонаша паста хонаи мо тез тамом мешад ҳам шаб ҳам саҳарай памперс гирифтем сиёҳушта я блок нагирифтем ин дафъа камтар гирифтем 20 дона барои он ки ози уқа намепӯшонам памперс ва тобистонай шабда ҳатто ҳаракат кардам ки напӯшонамша шабда кай худум бедор шавам я бор мебиёрум гаршокда мешинонам барои ҳамин хотир ва айно гирифтем хай ягон вақтое ки хушд наметиҳад авқот кунӣ бари ҳамин қадр ва макарони хеле надоштем 2 кило гирифтем хай нағз 2 килош хела мебарад ва инҷа гӯшт ҳастай гӯшти лаҳм гирифтем гӯшти лаҳм 77 сомон манам харид кардем тамом харид бисёр набуд бисёр чиз дар кор набуд хай бо маславу хеле чизо холодильник дастгӯшонкаву ҳам хеле чизо гирифтем инҷа сиёлафу баъд гарм шавад мана хеле кришкаи банка гирифтем 50 та 20 сомон банка маҳкам кунӣ сар мешад мо обед кунем тез кофтко сар шуд мана ин футболкаву шортикчаи сиёҳуша низ гирифта будем пакеташ мошинда монда буд нафро сиёҳуш ҳамҷо исто ҳозир мерем хона ҳаво ҳам хел гарм базур сиёҳуш дамте давида омадем беҳад ҳаво гарм офтоб бинен иқа офтоб да шумоям сӯзен дӯстони азиз мо сухта омадем беҳад ҳаво гарм ман инҷода шиштем якдам гуфтум дам гирем баъд равем хона мани киртачи нилуфар кани нилуфар инҷода иста ма хушрон нишонатиам киртачида якта даст катиякун инҷода иста мани ин тарафака ҳами хелбат ина бина исто сиёҳуш то ҳозир мерем кани исто нилуфар аллакай причан кардай киртачиша недовольни мана нилуфар нозу кадистайдия ҳанами хел киртача беҳад хушрӯҳак хе материалаш гирбишин 100% пахтагин гуфтагӣ манда маъқул шуд лекин камакак як размер калонтарак мебуд хубтар мешуд барое ки вақти пӯшидан камтар тангӣ мекунад а так бинен чӣ хел нағзи хушрӯ ва поёнаш айтагаш изорча надорад ласина пӯшонда бошад мегӯм ки напӯша ласина ҳами хел гард не ман беизор намепӯшам мегӯд киртае гуфта намемонад фақат ҳамин ласина мепӯшад бо вай сари зонуша дарондай бо вай гуфтум имрӯз ай панҷшанбе омадан гуфтум медром хе ай самон бозор гуфтум вай мекунам як дута ласиначаш мекунам ай падземкаи вай самон бозор лекин шавҳарам ҳама хел сарусема ки телефоншон кардан вайда ай ҳама панҷшанбе шувас карда мо гирифта оварда мондану рафтанд ягон ҷода ман накарданд
حتی تا خانه نآوردن. سیاوش گفتم گرفته خانه رویم، نه همینجا شینین مازمه بیا گفته رفتن خخرین. سیاوش عرقاش بینن چه خیلی ریخته رفته خیلی مایده مایده رویم اکو پوچوم هم خیلی پجار شدن، هم خیلی تپچک های جوش شدن که وای زمین جوش امروز به حدی بد گرم شد. حوض خورده شود میتیتد حوض میریم اونجا دیگه کران آب پر میکنیم میتوانی نبینم پگه دیگه دن رجنی سیاوش پگه روز شنبه پگه یگان تورت چکنم سیاوش دم هم خیلی بیسکویت نی تورت بعد تمام هم خیلی موندش دیگه من. دوستان عزیز ما علاقه ای سادیک آمدیم بیرون کمتر گشتیم منجا سیاوش گوشت شده آمده سیب خورده است و ای فابرلیک چیز زکاز کرده بودم چخالی که گفته بودم علاقه آمدن من چکش و منجا کمتر من همین قد چیزا گویم فقط برای خودم زکاز کردم و یا تا دیگه با سپری زکاز کردم برای خونه و ایده موندم شکافته موندم و من یک تا دوخی زکاز کردم که برای هر روزه شتابی مثلا کچا برومدن ده بوش کشادم شد ببینیم بوش خیلی میشد بوش قسلات کنیم خیلی цветочный گویم هم خیلی یک تا دیگه تونیک برای رو و هیچی ندارد سیاوش با اینش коробка ده بده اوه سیاوش من خیلی بده من این کریچکش کشاده میشد گفته برای همین هم خیلی زکاز کردم نمیدونم نازب دگیز هم خیلی من این کریچکش این خودش چند میلی لیتر باشد 100 میلی لیتر و یک تا دیگه گل برای دست روشویی من گلم همش تمام شدم برای همین من فقط گل زکاز کردم برای دست روشویی بوش بیاد خوشرب ده اینشه و با من خیلی زکاز کردم ارزون ترکوش گویم اینش 100 میلی لیتر بده اینش نمیتونم خیلی خیلیه باید اینم گل برای دست روشوشتن و یا تا دیگه با خیلیشه و دوبنی ترکش گویم برای دست روشوشتن نمیدونم اینش چه خیلی باشد همش استفاده میبریم و یا تا دیگه من خیلی وای выводитель من میخواستم کلونش خرم لیکن 40 سومون گفتن و روز دیگه دیلم نشد خریدنده بعد یک تا وایشه من همین برای استفاده بردن یک برده وای کردن پدرکه اینش روی کردن گفتم خیلی ارزان تر شود که یکون اکسیه شود بعد گوین میخرم پچکشه یک بار استفاده میبرم میبینم که چه خیلی تازه میکنن من این لباس های کودکای من بینن علاقه سیاوش فوتبالکای سفید ولی پیش بینن چه خیلی پرید چرک هم مقدی کوچیده هم مچه میرسه زمین ده به حضور میشنه و پشت کنشه به همه روز این لباس پشتگی همه روز انگی لباس ها هسته. حالا میخوام دوستانی عزیز خوراکی شام تیار هسته برای همین به حضور من. دوستانی عزیز من اینجا با بلینچک پختم راستی کب نمیدونم برای چی شیرا ترش دستن و خیلی بلینچک تیار کردم من کمتر و اینجا پامیدور بودرینگ ریزه کرده تیار کردم مونتم برای که شاورم میبیون دیرتر میبیون حالی و همین کسی ولوگ با آخیر رسانیم خیر تا دیدار آینده راستی که من به حد مونده شده هستم کودکای هاضمه خوابانم پگه روز شنبه هسته گفتم ما به حضور هستیم موزی ساعت 10 شدگی هسته انا میخوام خیر دوستان عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین خیر